Black Time Сироҷама Сироҷ Records Гапои маъуда пух буд намедод аҳмият мара дурӯғ кардам мегуфт инста дорум ма фақат ба ҳам расидан дар тинема фақат кам ҳаракат гап мегардонди тарафу ман сукут мекардам хаб гуфта я рӯз не я рӯз одам мешава упаҳат ӯ одам нашид зиёд шид ақлу рад чапак зиёд шид гирду ва нашда акаву додарак баҳона дурӯғ блок ҷанг оби чаштори варақ Ты чӣ дошти на дил рафти нашиди фаромӯш монанди равони шидам сурато да оғӯш номи ты чӣ буда ки да асл худат бедили ты сабаби ҳамаи чива қотили орзуҳоми худоё и банда тахшрӯи бад офаридай назараш мара нагрифт меҳри мара кам дидай мега сироҷ пир шидай овқади мағам надидай шоирӣ кардам да васфат бари рӯ оби дида алкашӣ кардам нашид шоирӣ кардам нашида фироқат пир шидам риша мӯй сарам сафед шид худоё и бандата чӣ ба дилаш ай санг шид мазоқи соф қилос шидам ай пишти ишқ сарам хам шид сирхи сафед баралгин медакса лирика як гавы кобравы гост ту гуфта тапитка ба ёши ҳаётам сух даруна када аптека метарсам ай пиштит комрӯз нарам а пишти сетка саломатӣ ай даст рафт бари яхандаи ты тайёр набудам ты рафтӣ барои ҷидо шидани ты рӯ па рӯ занем гирья кунам дида да чашми ты дастота қапам аҷ кунам биёя ашки ты фарзанди модарера рафтӣ ба дурид кишти ты ҳоли ма ай сагда бачит чӣ доштаг ишқи ты миллионҳо ай паси мава магадои ишқи ты сабаби маста алкашим пиёним ай пишти ты биган чӣ мехояю мехом қатъим боша сарам рӯи зонувош дастш да сарам боша мӯҳошашо назанам вақте ӯ да барам боша сари алқа кунам барамш ай қирған то хонаша да таво дӯсташ доштам да ҳичка наметам ҷоша ҳама кор да марозӣ холам бита духтарша мебардорам қарнозша мебардорам эркагиша сироҷами номаш мекунам ба сӯзан ҳарфи номша ай зорара мурдам як чӣ сӯхтам да ақт и кора гуфтанака ӯ кора гуфтанака сара формаи тоҷикӣ пӯш хито луфтанака либоси бачагӣ нохуна лаглава сирхнака агар ты ба гапам кунӣ выбирай таги чодар ты духтари яъне зани оянда мешай модар наки орзуи петкагира оянда дидар ба дар ҳаёти мара насӯзон ай хитанате дар гапои маъуда пох буд намедод аҳмият мара дурӯғ кардам мегуфт инста дорум ма фақат ба ҳам расидан да тинема фақат кам ҳаракат гап мегардонди тарафу ма сукут мекардам хаб гуфта я рӯз не я рӯз одам мешава упаҳат ӯ одам нашид зиёд шид ақлу рад чапак зиёд шид гирду ва нашда акаву додарак баҳона дурӯғ блок ҷанг оби чаштори варақ дурӯғгӯиё шамранги номаш аст ай делбарак дистим картай ба ҷоӣ доштай ма боша бедарак агар не ваъда дода будем намекунем хиёнат қасам ба оташ хурда рафта дига наёмад чашмои ҷо дигараш дила ранги лазер мезад чунон дурӯғе мегуфт шайтон да ҳайрат мезад муҳакои зарди тилоша нагума рӯшаниша рӯи сафеди нурониву чеҳраи худододша